Ғозие аз кофаре бас сарфароз, хост муҳлат, то ки бигзорад намоз. Мега, ҷанги тан ба тан мерафт байни як мусулмону як кофир, ҳарду паҳлавон. Ҷангҳои пеш ба туфанг набуд, ҷангҳои пеш ба шамшеру синон буд. Агар ба шарте ки ду рақиби ҳамтенг вар мехӯрданд, кор ба дараҷае мерасид, ки чанд шабона рӯз ҷанг шу давом мекард. Як рӯз то бегаҳ ҷанг мекарданд, бо мегуфтанд, ки суҳбат боқӣ, бо пага давом медиҳем. Вақте ки дар шамшерзанӣ ҳардуш як маҳората дошта бошанд, ҷанг хеле дарозмуддат меравад. Хеле ҷангидан, ба ҳам вақти намоз шуд. Мусалмон ба мушрик гуфт, ки иҷозат метӣ, ки ман ибодати худоро кунам? Ин намоз барои мо мусалмонҳо фарзи вақтӣ аст, вақташ расидааст. Ва ӯ мушрик ҳам рухсаташ дод, гуфт: «Бира, намоз та бихон, ба биё, иншоалло давом метем». Чун бишуд, ғозиеш кард, боз омад, ҷанг ҳардам беш кард. Мусулмон рафт, намоза хонд. И барои мо шумо дарси ибрат аст, бародаро. Ҳар чиро баҳона карда, намози худоро қазо мекунем. Мардак дар ҳини ҷанг, ҷонаш дар кафи даст, намоза дар вақташ адо мекунад. Намоза, мега, вақте ғозӣ хонд, омад, боз «Аллоҳу акбар» гуфта, ҷанга давом дод. Буд кофирро намозе зони хеш, муҳл хост, ӯ низ берун шуд зи пеш. Гӯшае бигзид кофир поктар, пас ниҳод ӯ сӯи буд бар хок сар. Ҳамун мушрикову кофирорам як ибодате дорам ба худшо, чизеро ибодат мекунанд. Шояд бита ибодат кунанд, шояд оташа ибодат кунанд, шояд гову хара ибодат кунанд. Мега, ин мушрик ҳам вақти ҳамон ибодаташ ки расид, гуфт: «Ҷура, ки тура манам муҳлат битеда, манам ибодат ма анҷом битум». Ва вақте рухсат гирифт, як ҷои покизаву тозатара ёфта, сарша дар назди ҳамон буташ, мега, гузошт. Ғозияш чун дид сар бар хоки роҳ, гуфт: «Нусрат ёфтам ин ҷойгоҳ». Ғозӣ нигаҳ кард, ки кофир сарша дар хок мондааст, гарданакаш кач, ҳамиқа омодае ба марг аст, ки гуфт: «Худо дод, и хеле момента дига ҳеҷ вақт намеёб, худо дод дастам». Хост то теғе занад ӯро ниҳон, шамшера кашида, озод аз қафо омад. Ғозӣ гуфт: «Мезанам, сарша аз баданаш ҷудо мекунам, ба ҳамин ҷоном халос. Кӣ медона, охири ин ҷанг чӣ мешавад? Худованд ҳамин имкона баром дод даста, ки истифодаш барам». Хост то теғе занад бар вай ниҳон, ҳотифеш овоз дод аз осмон: «Ай ва авфул аҳд бар нохонда, гашта каҷ, бар аҳди худ номонда. Чун накӯӣ кард кофир пеш аз ин, ноҷавонмардӣ макун ту беш аз ин». Ҳамин нав қасди зарба задан дошт, ки як садое, мега, аз осмон омад дар гӯшаш, ки ношукрит шавад тувори ғозира, ки о, ту мусулмонӣ, магар сухани Парвардигоро, амри Парвардигорро фаромӯш кардӣ? Ва авфу билаҳд инна алаҳда кона масъуло. Ба аҳдтон вафодорӣ кине, э бандаҳои Худо, фардо рӯзи қиёмат аз ин аҳду паймон шумо пурсида мешавед. О, вақте ки як кофир ҷавонмардӣ кард, дар қавлаш устувор истод, ту чаро номардӣ мекунӣ? Ноҷавонмардӣ макун ту беш аз ин. Ӯ накӯӣ карда, ту бад мекунӣ. Бо касон он кун, ки бо худ мекунӣ. Э мусалмон, номусаллам омадӣ, дар вафо аз кофире кам омадӣ. Ҳайфи мусулмонит, гуфт, нахо дар аҳду вафодорӣ ту қади як кофир набошӣ. Ҳамун кофир вафо кард, ту мехоҳӣ, ки аҳда бишканӣ. Рафт ғозӣ зин сухан аз ҷои хеш, дар арақ гум дид сар то пои хеш. Бечора ғозира ларза гирифт, вақте садоро ай осмон шунид, талхаш кафе дига, дар ларзаву дар гирья афтод. Кофираш чун дид, ҳайрон монда, теғ андар даст, гирён монда, гуфт: «Гирён аз чӣ?» Кофир гашт, нигаҳ кард, ки дар болои сараш мусалмон бо шамшери бараҳна истодаасту гирья дорад. Гуфт: «Гирён аз чӣ?» Баргуфт: «Рост, ки замон карданд аз ман бозхост, бевафо гуфтанд, аз баҳри туам ин чунин нолон ман, аз қаҳри туам». Гуфт: «Хонасӯхта, барои ту гирья мекунам, аз рӯи ту бадбахт Худованди мутаол бевафом гуфт. Гуфт, ту ба аҳдат вафо намекунӣ, танбеҳу мазаматам кард». Гӯш кард ин қисса кофир ошкор, наърае зад, баъд аз он бигирист зор. Гуфт ҷабборе ки бо маҳбуби хеш аз барои душмани мағзуби хеш аз вафодорӣ кунад чандин хитоб, бевафоӣ чун кунам ман беҳисоб. Парвардигоре ки гуфт ба як маҳбуби худаш, ба як ғозии роҳи Худо, ба хотири як кофир иқадар итоб мекунад, иқадар сахтгирӣ мекунад, марги ман ки бандагии Худоро даъво кунаму ибодати Худоро накунам, дар пеши бутҳо сажда кунам. Арза кун ислом то дин оварам, ширк сӯзам, шаръ оин оварам.